аллакай ҳама медона магазини Мелик Шопа. Ина марҳамат духтарако боз ҳам новинка омадагай. Имрӯз машмода навор гирифтаам рӯи фаришта ҳамаша мефаҳмонам. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 9-12 шашум магазин. Ина магазини Мелик Шоп. Марҳамат духтарако ворид мегардем. Ассалом. Алейкум салом. Хеле хушрӯ борои фасон духтарако нигоҳ кунем. Нав овардем аксияи калон сар додем ба Ина хотири духтаро бор дарафтестам ба ҳамин хотир фаришта бор дарафтеста барои авай аксия сар додагиай. бебинен духтаро ҳамаш скидка барои шумо. Ина ҳамаи ҳами чизо ҳозир аксияш дагиай. мекунем бибинен. марҳамат двойкачои хушрӯ хулас ҳамаи чи омадагай метавонен бо биёен хитон аз наздик бинен. То беҳад бисёр шудагай акои бузбаландани размери 60 драм овардаги. ҳама шаста и кирто новинкая ани қафасон ҳаррӯзада хушрӯ будая ҳаррӯз пӯшиданда шурой бо бовар кунен баъзе узорош барои маъракагира мешавад. вайра бинен и паплинай ранги гипюр метова оригиналан ай чандо бошед мо варда фурухтестам. духтаро нигоҳ кунен чӣ қадр хушрӯчаянд. Танангинам якта 7 узор дора ҳамаш дизайниш як хела. нархаш чандай? Нархошон 300 будан 200 сими аксия ҳозир. аксияш дагай 200 сомон духтаро нигоҳ кунен ранги турецкай. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 9-12 шашум магазини Мелик Шоп. Инаи коричневишами қафасонай. размеро чӣ хелай фаришта? Размеро то 60. то 60 размер ҳастай. Баландани хушрӯ мешавад. ина марҳамат қадбаландо бисёр вақт ана намеёбанд қади дароз. ина марҳамат анами модел беҳтарин моделай барои шумо беҳад хушрӯ ҳамагӣ 200 сомон. $5. лабай ҳамин модело ҳамин қадар нигоҳ мекунам дар инстаграм хушрӯ абзор мекунам. той огира мепӯшанд хушрӯ абзор мекунам. мо чӣ кунам? ай ту киртоот худаш беҳамон хушрӯай уҷа модель хушрӯай не ки кирта хушрӯ нестай не ки киртои трабин чӣ хуб фасонакай и бори навая ино чанд пул будиян қафасон шумо кайки биёед ту баъди шумо ма чантаи кирта мегирем барои ки мепӯшем дар танам мебинам мезебам мегирем. маҳкум мешада и чанд пулай ин танангинаи ман турецкий оригиналай 500 сум буд дар асл аксия рафтаста дар дукони мо 350 сомон. чихина 350 сомон духтарако дидена турецкий. Бозори Корвон тарафи Тилобозор 9-12 шашум магазини Мелик Шоп. тигршам фасон будай. тигриш итальянка духтаро итальянка тигриш шарф дора иш 500 сомон духтаро. хушрӯи ба духтарако марама дар кортон боша фаришта дар нависен биёен. $5. лабай инам хеле туйра бучхалай. хушрӯай фасонай и чихели киртаяй дубаяй оригинал материали дубаяй. фасон чанд сума киртаяй қа хушрӯ будая 500 сомона лекин скидка рафтестай барои подписчикам 300 сомон. чихенас тамошобино 300 сомон. мана марҳамат материалаш чои қафасон итальянка паплини итальянка оригинал бо ма фикри апой бузбаламам кадагем. ва дидена духтарако размерои калонам ҳастай. тоқа кирта хушра мепӯши ҳозир чизе ки худам дагирам клиентам бани мегирам. беҳтарин ина тамошобино беҳтарин моделако дар ҷои фаришта. то 130 килоро ба ина размерои калон. бисёр мепурсидан мара аҷоиб хушрӯ мешинад. бозори Корвон тарафи Тилобозор 9-12 шашум магазини Мелик Шоп. духтаро 300 сомон аксия шидагиай 300 сомонӣ анами хекиртакои фасон дар ҷои фаришта. марама агар духтаро киртаи фасон гирифтанӣ бошен ростаки пеши фаришта биёен нигоҳ кунен охи моделои новинкаш дидена чихенас 150 сомон анамихе итальянкои оригинал киртакои фасон беҳтарин модел ҳамаги 150 сомона. иношон оригиналан ино. ина духтаро оригинал 250 сомон бояд мефурухтам 180 сомон кардам скидкаша фридо чунки омад бо натонистим дига ҳам дидена духтаро раҳмат. ина барои шумо тамошобино 150 сомон размеро ҳаст. баъданам хе шарфакои фасоне ки худаш дора ку духтаро азамиям дора кадоме ки борик мехоҳад шарф борик паҳн дароз кӯтоҳ ҳамаш ҳастай. тамоми намуди шарфҳо ҳаст санчадор бе санча. марамад ина пеши фаришта биёен 150 сомон размеротона ҳамаша меёбен. бозори Корвон то 56 ҳастай. бозори Корвон
танг пушод мекунем. ана духтарако шок дар ҷои фаришта нигоҳ кунед. анам хе киртои оригинали фасона арзон кардагай. нарху аз 120 сомон сар мешава. ози якта ба якта мефаҳмонем. Каплиной моли Бишкек ансари фирмаи оригиналанд. ина дидена духтаро ай пушдаги худаш чанд расветкай. Ҳаи маламерка. ин модели 130 сомон ай тамошобино. Асл 280 сомон буд. ина дидена 280 сомон 130 сомон шудагай. ҳозир тамошобино 120 сомонарам нишон метем дар рафти навор ҳатман то охира тамошо кунед. нигоҳ кунед расветкоша диден чихе фасонакай. размерош чихе боша фаришта? Размерош ай размерои 48 сар мешаванд то 58. ай 48 то 58 размер дора. мана марҳамат инаи тарафам биненда тамошобино. Инам 130. Инош бошад агар инош 150. анаи модел 150 сомон. дидена духтарако чанд расветка дора. оз то охира бинен 120 сомонашам ҳастай. духтуш аҷоибот расветкош беҳтарин модел. мана марҳамат қади и нисбат ба и кӯтоҳтарака и барои қадои апои қадбаланд мешаванд ку барои ваё иш барои хидмон тамошобино ина марҳамат беҳтарин моделако бо нархи дастрас дар ҷои фаришта. ана инош ёям аму 150 машая ана ино бошад тамошобино 120 сомон қахшруваян тамошобино Бишкек 120 сомон бозори корвон беҳтарин дидена духтарако бозори корвон тарафи тилобозор байни 9-10 дарвоза 6 магазини меликшоп. инчунин шарфакои фасон дора фаришта тамоми намудуш сангча дор бе сангча моделакои фасон хулоса ина дидена вай мегаку ягапаки хушрӯ буд приз в студио ҳам хали карди диден духтаро диден ҳамаи цветош ҳаст. ина биёен метавонен аз ҷои фаришта харидорӣ кунен. бахар як курто патцвет шарф дорем марҳамат кунен биёен омада наметонен дастататон мекунем дига бузурда намегарден духтароми рост таки ами рӯзои гарм да пеш фаришта мебиёен. ина кондитсионер мондаги салқина киртара мепӯшен якбора шарфша интихоб мекунен марҳамат биёен. духтаро турецки киртои фасон аксия шудагай дар ҷои фаришта як буракак бинен хай ҳамқа хушрувай римишокам дора марҳамат ина расветкоша моделоша ино чанд пул шудан? ино турецки оригинал фирмаи мис индиго дар асл 650 сомон буданд ҳозир бошад скидка 350 сомон ва нархи турсиярам арзон тамошобино бовар кунед аз нархи турсиядам арзон нархи бори тошкент шумо турецки мегирен. материалш камтар гап занам материали пахтагинай тагиш 85% вискон пахтаҳай болош 15% арганза мана марҳамат расветкоша умумӣ карда нишонтиён 350 сомонӣ марҳамат бозори корвон тарафи тилобозор марҳамат биёен 9 дарвоза 6 магазин ҷои фаришта мана иноям 350 сомон буданд фирмаи фушия ҳамаш молои туркия аксия барои подписчикон 350 сомон ин моделам фасон буда и бори навай қохшручаяй марҳамат турецки ирам скидка кардем барои подписчикон беҳтарин чанд пулаи ино 550 сомон бояд фурӯш мешан лекин 350 сомон дар ина духтаро 350 сомон анам хеле киртои аднатон киртои фасони туркӣ мековен марҳамат дидена ино ҳамада мешава беҳтарин вариантай биёен пеши фаришта беҳад размеракои хушрӯ дора ҳам моделакош фасонай дидена бантик дорада касони хоҳиш дошта бошанд бантик карда мепӯшанд притални мепӯшед хоҳенанам хе кишотак марҳамат фирмаи бмф моли турсия оригиналай лекин ҳозир дар дукон ҳамаи бора ки скидка кардам борои навани омадастаиз аксия додастаиз бори нав аксия ҷои сӯхта надорад дар подписчикои мо шумо раҳмати калон ана духтаро дидена нархои иёш чанд пулай ҳаминорам ҳамашон як фирма ҳания материаланд ранги паплин бар ин сабука ки сарфинакан инорам 350 меса 350 духтаро турецки оригинал аксияи калон дар ҷои фаришта анаи цвети беҳтарин литучка марҳамат модели новинка
ای چند پول 400 сомон а همش یگای просто کمتر متریال ده بسیار صرف شده است دیده نه دخترا این مدلم فسانای تنه ده با عجایبات میسته уже ما اینجا رکلام کردستم اپا خریدستم درجه آدم بسیار ما چرا تا گفتی گفت دخترا کو مرحمت بیاین این چند پول است گیرم برد میکنه 350 сомон اینجا با زموک داراش هم هستای مدل بسیار داره دخترا بیاین پیدا میکنیم ابزار کردن ده نویسانین ما شما ده بعد یادآور شویم شرفای فسان هم داره فرشته نگین دار بینگین تمام نمودی شرفا را میابین بازار کاروان طرف تیلا بازار نهم دروازه ششم مگزین ملک شاپ ایرا بینن دخترا برای نو یک برکک بینن یگان جدا نیست اینم خیلی مدلا لیک جای فرشته ده میابین جنسی تابستانه یا سب بوکا که خشرو فسانی شبینن بو نگاه کنه چه میزه باودم ده شما ده منم خیلی خشرو میتوا دخترا مرحمت با عکسش دگه یا دیدن عکسش دگه یوبکاش اهمیت دادن удобный резинка بسیاری резинка دار میخواهند دیدن یوبکاش резинка داره به حد удобнее расцветкошам светлый тобистона به حد رو یادم میکشوید нархش چخلای 650 اینا 500 сомон турецкий оригинал двойка дختаро دیگه چی تون میفوره انتخاب کنین در وکک برده رسونن تونه یا که بیاین من مرحمت نرخ اینم همین نرخه 500 сомон دیده نه دخترو расцветкош هر خلای فسون دو فسون بازار کاروان نغزه دویکوش نه دیده نه بروکوش کشوت فسون میسته مرمت بروکدارش هم هسته بازار کاروان طرف تیلا بازار نهم دروازه ششم مگزین ملک شاپ با یک اکسیه کلونی دیگه دنیا جینسامون شدگی 700 сомона جنسای ناتورالی تورецький نه 400 сомон کدام ва دیده نه ترکی оригинал دخترا 400 сомон خیلی акция ягон جدا نیست که انم خیلی مدلای 700 сомон курта мепушан как боло пушам хшру айна бисёриё мепурсан ина духтаро шанс айдаст найтен ҳамаги 400 сомон беҳад фасонакан сабукак чанд сол мепушен ба ҷинс аймода намеравад хеле медонен сифатоша бинен медонен ки ман ҳама вақт сифатҳои хуба барои шумо интихоб мекунам аксияи калон мекунам бори оригиналай баъд размеро чӣ хел буд размеро ино то размерои 54 дорем айно бошад то размерои 56 дорем ай танангина беҳтарин тамошо бино интихоб кунем и двойка шабинену духтаро и шарф шабинен чӣ хеле хушрӯ ҳамаи ҳамино бори нава на бале бори нав ҳамқадар сифатш хубай бор беҳад бисёр омадаги вақт мукамай тез нишон тием духтаро ай дига цветошам аст та охири наворо тамошо кунем нишон метием нархош кати мефаҳмонам энаи хеле брючния беҳад фасонак ино чанд пулан 350 сомон диде на двойка чора борош борои оригиналай фариштара ҳаматон хутон медонен баъд борои эксклюзивай ҳар ҷода неста ина марамат боз ҳам новинкаҳо пешниҳод шудагай 300 сомона беҳтарин вариантҳо духтаро аз ҳар як модел чандтаи расцветкаи чӣ хеле дидестен мана марамади 16 хушрӯ размерро расцветкаҳо ҳамаш ҳастай бозори корвон тарафи тилло бозор раҳмат бозори корвон тарафи тилло бозор даян тамошобино наҳум дарвоза шашм магазини мелик шоп ёш чанд пулай 300 сомон иш 400 сомон иш 400 350 сар мешавад бози ҳамин муслин мода шудаги ма бисёр пушдаги ҳоли бо абзор мекунам бубинед духтаро муслин роҳат айхтон медонен ку мана марҳамат чунки бо омада ки дига бо нархора дар замин мезанем 350 чихе нағз диде на духтарако двойкачои муслин 350 сомон дар ҷои фаришта мана марҳамат худаш акция буд боз ҳам акция шид диде на расцветкора моделора ҳамиё то чанда мешида боша размерот ино мо то размерои 54 кушора фурухтем ира бинед кушодаги кушро дар ҳақиқат ҳам кушотакай ина юбкаша бинед чихе удобни кушоти фасонай хулоса духтаро расцветкоҳошон ина брючнишам будай 300 сомон
انا دیدم بروکدورش 300 سومون. موسلین تماشابینا مایسیرالش موسلین بهترین واریانت. بیاین از نزدیک بینین. اومده نمیتونین نویسین فرشته ده دستافکاتون میکنن. انا مرحمت. تو رازبری 62 پوشو مال ایندیا فیرمای رجب 300 سومون 300 سومون دخترا دیدن و بروکاتیای بروکش خیلی کشوتاکی یوبکا بروک بدنایده خلاص. اوریجینال مدل پاپلین 250 سومون سکیتکا 250 سومون مدل هم میدونن چه زورای اینا 250 سومون. موسلین خودم بسیار قای کرتا خوش رو و دخترای را بینم. اینا چند پولن؟ اینا را 450 بود 300 سومون 300 سومون فسانی شدیدن دخترو بهترین واریانت انایی را بینن دخترو. تنسل 250 سومون دخترا چه خیلی میدونن برای فرشته اکسکلوزیو و چه خیلی دیده استن هر جدا نیستای با میدونن تماشا بینو ازی ما نیمی براش نشان دادگی نیسته. اینا مالای بیشککن گوان جوان ترکیان خلاص همش اوریجینال اینش بیشکک اینش ترکیه هر دوش اوریجینال ایش 350 متر میشه 250 دیدن دخترا 350 اونم 600 سومون بود تا 350 سومون شدگه. اینم 12 تا گل میبیاید دخترا 12 تا از ما ادناتونیوش نشون تون بچم. 12 تا رسید. اینا دخترا نگاه کنن ای پشدگی چند سومه؟ پوشیدگیام اینا 500 تا 400 میتیم 500 تا 400 سومون میتین دخترا. شرفا دارم با ارزان کدام ها اینم خیلی شرفای فسون فروش ده هستای به سنگ چه دور خلاص تمامی مدلو بیاین دخترا.